супер дастур барои дастархони идона. Охир инро бинед чиқадар иштиҳо оваранд. Омода месозем. Ба орд камакак намак меандозему равғани маска хуб якҷоя мекунем. Баъдан зарди тухм, сметана ва маводи ковокунанда ҳамроҳ карда хамир мегирем. Хамирро ним соат дар яхдон мегузорем. барои дохилаш чормағзро майда карда сафеди тухм ва шакар ҳамроҳ карда якҷоя мекунем. Хамирро аз яхдон гирифта тунук мекунем. хубтараш хамирро ба ду зула тақсим кунед. беҳтар аст. ҳамин гуна тунук карда маҳсулотҳои дохилашро меандозему печонида мебурем. албатта дар ҳамаи дастархонҳо пахлава ҳаст. биёед шумо навгунӣ кунед. ҳамин дастур ба пахлава монанд аст, вале шакли буридану печониданаш дигар аст. зарди тухм мекунему дар тафдон мегузорем ва чормағз гузоштанро фаромӯш насозед. бо ҳамин дӯстони азиз омода мешавад. асалро об мекунему дар булояшон мешакем. боварӣ дорам ба ҳамаи шумо писанд меояд. агар пурсидан дастурашро аз куҷо ёфтед, ҳатман саҳифаи маро тавсия диҳед. ин буд як вариант дастури беҳтарин барои дастархони идона. то дастурҳои дигар, хайр.